Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракоту. Инаи духишам нағза апаҷон. Анами духира гирифтем мо аз амон духтарак апаҷон. Чӣ қадар хушрӯ ина апаҷон. Ма вақдум ҳамсоё ҳама боракаша гирифтан апаҷон. Биё иш биёр худам корда биромадам апаҷон. Ина чӣ қадar хушрӯ фабулик инами духӣ агар духтаракҳои мо изи группада бинанд чӣ қадар бовар кунед буш ҳамихи хушрӯ ки ами шавҳари ма рексона мезана васмои элемента дӯст медошт ай фабулик. Дига ҳарча дӯст намедошт. Инамира бовар кунед гирифтай мегавзе ки занак биёри ай ами дафъ ма бо худам да закасбитум бигирам. Я дутай сетай беста задан мегирам гуфта. На апаҷон нигоҳ кунед чӣ хушрӯ буш ҳамихе бовар ки форамай. Буш чӣ қадar хушрӯ. На уже намиқаш холӣ шидай. Чӣ қадar хушрӯ дута сета мезана бовар ки буш лағат мекуна. Бега ай кор мея апаҷон бовар мекунӣ салом алейк да бӯи духиш мея. Мегӯм и вибри май кохи мардак механда ина. Мега ки тафсият хушрӯ занак хушрӯ духиш форид маами дигар паст яъни мегирам гуфта шидай.